ҳунарманди театри давлатии академияи драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ таъминаи салим дар ҷодаи ҳунар устуворона қадам мегузорад. Агарчи ҳанӯз ҷавон аст, вале аллакай таваҷҷӯҳи коргардонҳоро ба худ ҷалб намудааст. Таъмина дар намоишномаҳо нақшҳои гуногунро меофарад ва кӯшиш мекунад ки хислатҳои қаҳрамони офаридаашро ба тамом нишон диҳад. Дар намоишномаи ҷиноят ва ҷазо нақши таъмина марказӣ аст. Ӯ симои занеро нишон медиҳад, ки фақат аз пайи пулу мол аст ва ба шавҳараш содиқу вафодор нест. Аммо табиист, ки ҳар касе чунин хислату характер дорад, оқибат дар зиндагӣ раҳгум мезанад. Сабзаҷонакамро бурдам, ман намедонам. Ҳани ҳозир акад. Ба фикрам ӯро ҳабс мекунам. Мазҳакаи ҷиноят ва ҷазо аз рӯи асари Михаил Зашенко дар таҳияи ҳунарманди ҷавони театри Лоҳутӣ Абдукарим Машрабов рӯи саҳна омадааст. Спектакли мазкур аввалин кори коргардонии Абдукарим ба шумор меравад. Намоишнома соли 2017 бахшида ба соли ҷавонон таҳия шуда буд ва аз ҳамин сабаб ҳам нақшҳоро дар он асосан ҷавонон меофаранд. ин чӣ хел шуда Ноза? ҳунарпешаи дигари театри Лоҳутӣ Аъзам Розиқов дар намоишномаҳо нақшҳои гуногунро бозӣ мекунад. Дар мазҳакаи ҷиноят ва ҷазо нақшаш манфӣ аст. Камию костагӣ ва амалҳои ҷиноии қаҳрамонашро дар ин асар Аъзам бо маҳорати баланд нишон дод. нақшҳои манфӣ бештар аз ҷониби коргардонҳо ба ман пешкаш мегардад дар театр. ва ҳамин намоиши ҷиноят ва ҷазо ҳам ки ҳамчун кори мустақилона дар таҳияи Абдукарим Машрабов рӯи саҳна омад, моро худи коргардон даъват карданд ва ҳамин нақшро ба ман пешниҳод карданд ва мо вақте ки намоишномаро хондем, воқеан ҳам яке аз нақшҳои хеле ҷолибу диданиву марказӣ ҳаст, ба ман хеле писанд омад ва нақшҳои ҳаҷвӣ ҳам хеле кам бозидаам дар театр, аммо бештар намедонам таваҷҷӯҳи коргардонҳо ба ҳамин аст ки ман бештар нақшҳои манфиро иҷро кунам. ҷиноят ва ҷазо намоишномаи хубу диданӣ аст. ҳамин аст ки соли гузашта ҳайати ҳунармандони театри Лоҳутӣ зимни сафар ба ҷумҳурии дӯсту бародар Ӯзбекистон онро ба тамошобинони ӯзбек низ пешниҳод намуданд. мавзӯи асосии спектакл мубориза бар зидди коррупсия ва фиребу риёкорӣ буда, аз оқибатҳои нохуби фасодкорӣ тамошобинонро огаҳ мекунад.